якум мисоламонда 7 ҷамъи 5 коркун гуфтааст. Ино одаттагидек ҳамамо медонем. 7 5 ба ҷамъ кунем 12. хоб дуюм мисоламоям ҳама медонистаг одаттагидек 7 5 гиргудагари гирмагари 2 меша. Сеюм мисоламо як дигача хоб эътибор мекунед ҷоҳатамо агар А4 7 гиргуд қоида мо медонем ки аммайда калон сона гирифта намешед. Акин секе математика чуқуртар ёд мегирем гӯем аммайда сон ҳам калон сона гирифта мешад. Барои гирифтан А7 анин 4 мегирем 3 мешад. Фақат адади калона ишораша мемонем. эътибор кунед агар адади калон инҷанда 7 пешашанда минусай. Ин минус ана 7 ҳавайба инҷаба минус мунданда кор. хоб масалан инҷа якта мисол нависам 2 тарҳи 3 чанд мешавад гӯяд агари А2 3 гирифта намешавад. Барои ҳавай А3 2 мегирем мо 1 мешавад. Лекин калон инҷанда 3 биданаш учун 3 пешашанги минусаша инҷаба мемонем. Демак ҷавоб А2 3 гирем агари минус 1 мешавад мегуфтем. чорум мисоламо минус 7 минус 4 бошад. Агар адата ҳардушам пешашанда минус бошад қоида 7 кати 4 ҷамъ мешавад. одаттагидек 7 куҷора ҷамъ кунем агари 11 ку сони фақат минус пешашанда местад мегуфтем. қоида ҳамтин аст. мисол учун минус 2 минус 1 чанд мешавад гӯяд ҳардушанда минусашай. Демак 2 ки 1 ҷамъ мекунем 3 мешавад. фақат минусаша мемонем. қоида ҳамтига. охирум мисоламо минус 4 ҷамъи 7. агар мисоламонда якта минус биёд якта плюс биёд агари калон майдия мегирем. Масалан А7 4 мегирем 3 мешавад. калона ишораша мемонем. калонамо инҷанда 7 пешанда плюсай. анҷаба плюса мундан шарт не. қоида ҳавайба 3 яхадаша менависем. Масалан минус 5 ҷамъи 1 чанд мешавад гӯяд агари хоб якта минус омасос якта плюс омасос аз барои ҳаман А5 яка тарҳ мекунем 4 мешавад. сони калона ишораша мемонем. инҷанда калонамо 5 ку пешанда минусаша. демак минуса мемонем. ҷавоб минус 4 мешавад мегуфтем. ин дарсам я ҷудо бисёр гӯш канда кор 1 бор 2 бор 3 бор 4 бор то фаҳмидана гашта гӯшка телеграм ба мисол патоем ҳавоҳуя кор кунтон агари нағз ёд мегиртон соне.